ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Knockout TV қарор дорем ва мо дар бораи беҳтарин ва тозатарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузури шута чоя дам кунед, мо буша видеоролика сар мекунем. Аллакай пагоҳ рӯзи 5 ноябр дар шаҳри Москва турнири ACA 131 баргузор мегардад ва дар ин турнир ҷанговари тоҷик Муҳиддин Холов ва Аъзам Ғафуров Тоҷикистонро муаррифӣ мекунанд ва худи ҳозир маросими вазнкашии ҷанговарон баргузор гардид. Маросими вазнкаширо марҳамат хитон тамошо кунед. Официальный вес 57,1 килограмма. Ваши аплодисменты. Давайте поддержим бойцов. Алан Гомеш и Азам Ғафуров. дӯстон, хотиррасон мекунем ки турнири ACA 131 дар баскет холли шаҳри Москва баргузор мегардад. аз куҷо, соати чанд тамошо кардани ин турнира мо аллакай видео кардагем ва насиб пагоҳ пешкаши шумо мегардонем. барои видеоролика якум ҷуда тамошо кардан обуна шавем ва зангулачаро гирён кунем. раҳмат ки видеоро то охирша тамошо кардем. то видеоролики навбатӣ, хайр. Ai, Tojikistan.